Assalomu alaykum tomoshabinoni azizу arjumand. Nashri barnomaи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон оғоз менамоем. Дар доираи боздиди корӣ аз шаҳри Москваи Федератсияи Россия 9 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Федератсияи Россия Муҳтарам Владимир Путин дар чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба ҷашни 76-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ иштирок намуданд. Гузориши хабарнигорони мо. 9 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳайси раиси амалкунандаи Шӯрои амнияти дастаҷамъии Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ аз чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба ҷашни 76-солагии ғалаба боздид намуданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар қасри Кремл Президенти Федератсияи Россия Муҳтарам Владимир Путин истиқбол гирифтанд. Дар маркази асосии баргузории чорабиниҳои тантанавӣ майдони Сурх паради ҳарбӣ баргузор гардид, ки дар он зиёда аз 12 000 низомӣ иштирок намуданд. дар паради ҳарбӣ ҳамчунин 190 техника ва 76 тайёраи ҳарбӣ истифода шуда 35 намунаи муосиртарин техникаи ҳарбии мудофиавӣ муаррифӣ карда шуд. баъди анҷоми расми паради ҳарбӣ дар майдони Сурх Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо Президенти Федератсияи Россия Муҳтарам Владимир Путин дар назди ёдгории аскари номаълум гулчанбар гузошта хотираи қурбониёни ҷанги мудҳиши солҳои 1941-1945-ро гиромӣ доштанд.
Ёдовар мешавем, ки рӯзи 8 май дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Федератсияи Россия муҳтарам Владимир Путин мулоқот карданд. дар рафти мулоқот маҷмӯи масъалаҳои мубрами муносибатҳои ҳамкорӣ ва шарикии стратегии ду кишвар, ҳамчунин масъалаҳои алоҳидаи вазъияти байналмилалӣ ва минтақавӣ мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн қарор доштанд. Уважаемый Мавлид Шарипович, я очень рад вас видеть. Вы в этот раз приехали в связи с Днем Победы и находитесь в России и в качестве президента Таджикистана, и в качестве главы ОДКБ, потому что в этом году Таджикистан возглавляет нашу совместную организацию. Это наш общий праздник. Спасибо вам большое за то, что вы нашли время и поехали. Я знаю, что в годы Великой Отечественной войны почти треть всех таджикистанцев, которые ушли на войну, назад домой не вернулись и погибли. Очень много и героев Советского Союза из Таджикистана, полных кавалеров орденов Славы. И знаю, что вы лично относитесь к этому празднику как к святому празднику и все делаете для того, чтобы в Таджикистане об этом всегда люди помнили. Это наша совместная победа, это наш общий праздник. Конечно, в ходе визита будет возможность поговорить и о двусторонних отношениях. Мне очень приятно отметить, что Россия остается основным торгово-экономическим партнером Таджикистана. Правда, товарооборот немножко упал в связи с пандемией, но уверен, есть все основания полагать, что он будет восстановлен и будет развиваться. У нас хорошие проекты, безусловно, важный вопрос, вы всегда его поднимаете, вопрос трудовых мигрантов. Знаю, что это вопрос чувствительный для Таджикистана. Мы все делаем для того, чтобы люди себя чувствовали комфортно, тем более, что реально рабочих рук у нас в настоящее время не хватает в целых отраслях экономики. Ну и достаточно большой объем для поддержки семей люди направляют из России к себе домой. Я считаю, что это абсолютно положительный процесс. Что касается региональных вопросов, то Таджикистан в этом году еще и проводит саммит Шанхайской организации сотрудничества, возглавляет эту организацию в течение года. Все, что зависит от нас, от России, мы будем делать для того, чтобы поддержать нас в этой работе. Ну и, наконец, конечно, очень важным являются вопросы безопасности в регионе в связи с событиями, которые происходят в Афганистане. Таджикистан имеет самую протяженную границу с Афганистаном. Я знаю, что вас эта ситуация очень волнует. Само собой разумеется, это обоснованная озабоченность. Мне очень интересно узнать ваше мнение по поводу того, как вы видите развитие событий. Мы со своей стороны делаем все для того, чтобы поддержать вас в Таджикистане, функционировать 201-я база российских вооруженных сил. Мы работаем над ее укреплением, над укреплением таджикских вооруженных сил. У нас существует совместная работа по этому направлению. Программа целая, рассчитанная на несколько лет. Мы будем делать все для того, чтобы она свое время выполнялась. Я очень рад вас видеть. Большое спасибо, уважаемый Владимир. Во-первых, еще раз большое спасибо за приглашение. Прежде всего хотел бы поздравить вас и весь русский народ России с великой победой. День Победы – это светлый праздник нашего народа. Таджикско-российские отношения сегодня динамично развиваются во всех сферах сотрудничества. Россия – наш главный торговый экономический партнер. Укрепляются связи
культурно-гуманитарной области. Особо хотел бы отметить наши тесные взаимодействия в сфере безопасности. Наши отношения развиваются в рамках СНД, ШОС и ОДКБ. Сегодня, уважаемый Владимир Владимирович, готов обсудить с вами наши сегодняшние и общем будущих наших двусторонних отношений, а также международные и региональные вопросы, которые мы точно затронули. Прежде всего, вопрос безопасности сейчас региональный вопрос номер один. С учетом заявления США о выведенности, практически они уже больше половины вывели. И сразу после объявления обстановка внутри Афганистана резко обострилась. Мы имеем самые протяженные границы с Афганистаном, это почти 60% от общей границы бывшего Советского Союза лежит на доле Таджикистана. Вы знаете, что с очень сложным водным рельефом. Большое спасибо, я знаю, что и за приглашение участвовать как председатель ОДКБ, участвовать завтра в параде. Также хотел бы проинформироваться, как председательствующий юбилей саммит ЧОС. Подготовка идет полным ходом. Мы с вами еще хотели некоторые детали обсудить. Ну и также готовимся к проведению саммита ОДКБ в Душанбе. Большое спасибо. зимни барраси масъалаҳои муносибатҳои дуҷониба ба робитаҳои ду кишвар дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод, сармоягузорӣ, гуманитариву фарҳангӣ ва амниятӣ аҳамияти хоса зоҳир карда шуд. пешвои миллат аз ҷараёни рушди ҳамкориҳои Тоҷикистону Россия дар самтҳои зикр гардида изҳори қаноатмандӣ намуда, таъкид карданд, ки Федератсияи Россия шарики асосӣ ва муҳими тиҷоративу иқтисодии Тоҷикистон боқӣ мемонад. бояд зикр кард, ки ҳаҷми мубодилаи мол миёни ду кишвар дар соли 2020 сарфи назар аз мушкилоти вобаста ба COVID-19 қариб $1 миллиард ташкил дод. ҳамзамон бо ин зарурати дар заминаи имкониятҳои мавҷуда такони тоза бахшидан ба ҳамкориҳои ҷонибҳо дар арсаи сармоягузорӣ бо дар назардошти талаботи бозори Россия зиёд кардани ҳаҷми содироти меваю сабзавоти босифат ва аз ҷиҳати экологӣ тозаи Тоҷикистон ба он махсус қайд гардид. дар рафти вохӯрӣ дигар ҷанбаҳои мубрами ҳамкориҳои ҷонибҳо аз ҷумла дар соҳаҳои муҳоҷирати меҳнатӣ, алоқаи ҳавоӣ бо таъкиди аҳамияти зиёд кардани хатсайрҳои ҳавоӣ миёни ду кишвар, ҳамчунин рушди ҳамкориҳо дар соҳаи тандурустӣ бахусус дар самти мубориза бо паёмадҳои коронавируси нав ва рафти татбиқи барномаҳои ҳамкориҳои низомию техникӣ муҳокима карда шуданд. дар мавриди баррасии масъалаҳои вобаста ба ҳамкориҳои ду кишвар дар соҳаи амниятӣ ҷонибҳо зарурати таҳким бахшидани муборизаи муштаракро алайҳи зуҳуроти хатару таҳдидҳои глобалӣ бахусус терроризм, экстремизм, қочоқи маводи мухаддир ва дигар шаклҳои ҷинояткории муташаккили фаромилӣ таъкид карданд. зимни мубодилаи афкор атрофи вазъияти байналмилаливу минтақавӣ ҷонибҳо ба ҳолати имрӯзаи вазъ дар Афғонистон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карданд. сарвари давлати мо ҷараёни рушди вазъиятро дар ин кишвари ҳамсоя бахусус пас аз изҳороти ҷониби Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар хусуси баровардани нерӯҳои низомияш аз қаламрави он таассуфбор ва сахт нигаронкунанда арзёбӣ карданд. дар ин зимн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зарурати таҳкими ҳифзи сарҳадоти Тоҷикистону Афғонистонро, ки марзи ҷанубии Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ба шумор меравад, таъкид карда ҷиҳати татбиқи амалии қарорҳои дар ин ҷода қаблан қабул шуда изҳори умед намуданд. дар ҷараёни суҳбат ҷонибҳо ҷиҳати ҳолати ҳамкориҳои бисёрҷонибаи ду кишвар дар чорчӯбаи созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ ибрози андеша намуданд.
маврид ба зикр аст ки тоҷикистон соли равон давраи раёсатро дар созмони ҳамкории шанхай ва созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ба уҳда дорад. дар робита ба ин пешвои миллат ба ҳайси раиси амалкунандаи ин ду созмони бонуфузи минтақавӣ президенти Федератсияи Россияро аз рафти татбиқи чорабиниҳои ба нақша гирифташуда бахсус омодагиҳо ба саммити ин ду созмон ки соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе баргузор мегарданд дар ҷараён гузоштанд. дар мулоқот президентҳои Тоҷикистон ва Россия ҳамчунин масъалаҳои дигари минтақавиро мавриди баррасӣ қарор доданд. дар ин замина сарвари давлати мо атрофи рӯйдодҳои рӯзи 29 апрели соли ҷорӣ дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон ба амал омада сухан карда мавқеи собити давлати Тоҷикистонро ҷиҳати бо роҳҳои сулҳу музокирот ҳаллу фасл намудани ҳамаи мушкилоти мавҷуда таъкид намуданд. дар фарҷоми суҳбат ки дар фазои ҳамдигарфаҳмии комил ва ҳусни тафоҳум сурат гирифт, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз президенти Федератсияи Россия муҳтарам Владимир Путин ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ ба Тоҷикистон даъват ба амал оварданд. даъвати мазкур аз ҷониби Россия бо хушнудӣ пазируфта шуд ва муҳлати сафар тавассути роҳҳои дипломатӣ муайян карда мешавад. идомаи ахбор. ба истиқболи ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру деҳоти мамлакат корхонаву муассисаҳо бо амалӣ намудани тадбирҳои ободонӣ дар рушди бахшҳои гуногун саҳмгузорӣ мешавад. аз ҷумла бо мақсади беҳсозии вазъи таълиму тарбияи насли наврас дар шаҳри Истиқлол кӯдакистони нав бунёд карда мешавад. гузориши ҳамкорони мо. баҳри истиқболи сазовори ҷашни бузурги миллии сисолагии истиқлоли давлатӣ ҳар нафар сокини кишвар, ашхоси саховатпеша, соҳибкорони ватандӯсту бонангоҳор, ташкилоту муассиса баҳри бунёди иншооти соҳаҳои гуногун ва ободии ватан бо иқдомҳои шоиста саҳмгузорӣ менамоянд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Хитой дар давраи соҳибистиқлолӣ таъсис ёфта истихроҷу коркарди маъданҳои кӯҳиро дар конҳои зарнисори вилояти Суғд ба роҳ мондааст ва дар корхонаи металлургии шаҳри Истиқлол аз консентратҳо маҳсулоти ниҳоии металли сурб истеҳсол менамояд. корхона дар рушди соҳаи кӯҳкорӣ, ғанӣ намудани буҷети давлатӣ ва таъсиси ҷойҳои корӣ нақши муҳим дошта, дар баробари ин баҳри бунёду навсозии инфрасохтори роҳ, муассисаҳои иҷтимоӣ ва корҳои ободонии шаҳрҳои Истиқлолу Гулистон ва шаҳракҳои он саҳмгузорӣ менамояд. бунёди кӯдакистони замонавӣ дар шаҳри Истиқлол иқдоми навбатии ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Хитой мебошад. директори ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Хитой Ван Шичин бунёди кӯдакистонро иншооти дӯстӣ ва тӯҳфаи аҳли ширкат ба ҷашни 30 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ намуд. татбиқи лоиҳаи сохтмони кӯдакистони замонавӣ бо равона намудани 20 миллион сомонӣ бо кӯмаки молиявии ширкати ҷумҳурии халқии Хитой Тибет Эверест аз ҷониби ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Хитой амалӣ карда мешавад. бинои кӯдакистон аз ду ошёна иборат буда барои 240 нафар тарбиятгиранда пешбинӣ шудааст ва тибқи лоиҳа дорои ҳамаи талаботу шароити меъёрии тарбияи томактабӣ хоҳад буд. мувофиқи нақша кӯдакистон дар охири моҳи август сохта ба истифода дода мешавад. корҳои сохтмониро ширкати пудратии Янсиян дар ҷумҳурии Тоҷикистон иҷро мекунад. корҳои заминии бунёди муассиса анҷом ёфта, ҳоло сохтмони таҳкурсии бино ҷараён дорад. дар шӯъбаи маъруфи шаҳри Истиқлол то имрӯза ду кӯдакистон бо фарогирии 31 нафар кӯдакон фаъолият менамуданд. кӯдакони сокинони шаҳри Истиқлол зиёда аз 200 нафар ба тарбияи томактабӣ эҳтиёҷ доштанд. мана бо бунёди ана ин кӯдакистони нав кӯдакони то 6 солаи шаҳри Истиқлол пурра ба тарбияи томактабӣ фаро гирифта мешаванд. сокинони шаҳри Истиқлол иқдоми корхонаи муштараки Тоҷикистону Хитойро шаҳодати таҳкими робитаҳои иқтисодӣ ва арҷгузорӣ ба истиқлоли Тоҷикистон арзёбӣ намуданд. дар радифи корҳои ободонӣ ки аз тарафи мақомотҳои давлатӣ рафта истодаанд, сокинони шаҳр, соҳибкорон ва ҳамчунин имрӯз ки яке аз ширкатҳои саноатии кӯҳии Тоҷикистони Хитой дар минтақаи шаҳри Истиқлол як кӯдакистони барои зиёда аз 200 нафар
کودکان سن تا مکتبی را برای فرا گرفتن بنیاد می نماید که این اقدام بسیار اقدام خوب و شایسته است. حالا در دو کودکستان موجوده 300 نفر کودکان فرزندان ساکنان شهر استقلال بر تعلیم و تربیت تا مکتبی فرا گرفته شدند. با بنیاد کودکستان نو در مجموع جلب کودکان سن تا مکتبی در کودکستان ها در شهر استقلال به نزدیک 550 نفر می رسد و طلبات قریب پوره خانه کرده می شود. در شهر استقلال برای فراهم آوردن شرایط‌های تحصیل در مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی نیز تدبیرهای زیادی تعمیر و نوسازی مجهزگردانی مؤسسه‌های تعلیمی عملی گردیده لباس یگانه توسعه‌ای مکتبی پر از حساب استحصال خودی تامین کرده می‌شود. لباس یگانه مکتبی در کارگاه دوزندگی کارخانه واحد دولتی نوری خاور در اساس طلبات شعبه معارف شهر آماده می‌گردد. در شهر راغون کارهای آبادانی و سازندگی بخشیده به جشن 30 سالگی استقلال جمهوری تاجیکستان ادامه دارد. به خاطر قدرشناسی اهل جماعتچگی و صاحبکاران وطنی که در آبادی وطن سهم می‌گذارند ملاقات رهبریت شهر با فعالان دایر گردید. گزارش خبرنگاران ما. در شهر راغون در یک همایش رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر از جامعه شهروندی صاحبکاران و اشخاص فعال شهر در رابطه با سهم نظررسشان در کارهای آبادانی و سازندگی به استقبال سزاوار پیشباز گرفتن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان قدردانی نمود. رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر راغون ذکر نمود که سهم فعال این اشخاص در آبادکاری و سازندگی در دوردستترین نقطه اهالی شهر بارز بوده در تطبیق سیاست سازنده دولت و حکومت نقش کلان گذاشتند. مورد به ذکر خاص است که در شهر راغون بخشیده به سزاوار تجلیل نمودن صحنه‌های مهم تاریخی با راهبری مسئولان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر روند کارهای آبادانی و سازندگی جانا کرده شده است. راهبران ساختارهای دخلدار، مسئولین اداره و تشکیلات‌ها و راهبران شهرک و جماعت‌ها مسئله‌های وسعت بخشیدن به کارهای ساختمان و بنیادکاری و آبادانی و سازندگی را به استقبال 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان سرمشق کار خود قرار داده در این زمینه کارهای زیادی را به سامان رسانیدند. ساکنان شرفمند شهر راغون بر آن نظرند که محض با شرافت استقلالیت و وحدت ملی شهر نورآفران راغون سیمای خود را بیش از پیشتر دیگر نموده روز تا روز زیبا و نظربا می‌گردد. тамошобинони азизу арҷманд, имрӯз барномаи иттилооти ахбор тавсияти хонобод бошед.